албатта бо ҷавоне ки дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунанд, таҳсил мекунанд, мо тасмим гирифтем ки рӯзи 1 март ба сафари ҷумҳурии Тоҷикистон рафта дар ин интихобот иштирок намоем ва овози худро бидиҳем. ин принсип ҳангоми пешниҳод кардан ба аҳли ҷомеа ҳуқуқи тамошо кардани раванди интихобот ба амал мегардад ва аҳли ҷомеа ҳуқуқи гирифтани маълумот доранд ва аз кӣ ва аз куҷо номзадҳо ва ҳизбҳо пул мегиранд ва чӣ қадар сарф мекунанд. номзадҳои ростхалро интизор мешавем ки хоҳанд зиндагии шаҳрвандони Тоҷикистонро беҳтар кунанд ва мамлакати моро ба сатҳи баланд бардоранд.